Салому алайкум ба кулли мардуми Тоҷикистон. Надир Ваҳдӣ Мирзоевич ҳастам. Қолтуқ кардан омадан спецприём кардаем ҳозир дар Тоҷикистон, ноҳияи Мастшонда эълонам кардиянд, ки даъват ахбори оммавӣ, даъват ба ифротгароӣ, статья қисми 307 қисми 2, хато накунам, ҳамин буд. Ҳамин статьяи 307 қисми 2, ҳамин хоҳиш гиред, партоед ҳамн статьяи қалобӣ, ки Иззатамон буд, ина муровай кунед, ба хотири он ки фардо Иззатамон набурод нагӯяд, ки чуноне ки пеш аз дастгир шуданаш гапзидагӣ буд, ки дадамгад наигун шағолай, наигун палангай хе мемонад, ки ман сухан гуфта тонам, ки хулас, ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ман худам ҳавати талаб кардам, ки қалобӣ мезанед, назди Иззатамонам биред. Дар ягон ҷо тор намегирад, ки яке тӯҳмат ба сари одам биёред, ки даъват ба ифротгароӣ. Ма то умеро шуда ягон қисм мақсад нагуфтиям, ки бирен ҷанг кунен ё ки ягон чизи дигар. Соли гузашта буд, як баромад кардагӣ будам, мардум гуфтам, ки фақат аз ҳаққи худтон талаб кунед, чуноне ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, боби 2, ҳуқуқу озодии шаҳрванд, моддаи 30, унҷа гуфтагие, ки ҳар як шаҳрванд обязанай, ки ҳуқуқи худаш мақсад талаб кунад, сухани озод кунад, бидуни таҳқири як шахс. Меброи гап мезанӣ, мақсад именно номи одам гирифта таҳқир намекунӣ, эътирозот баён мекунӣ, ба ҳазур иҷозат додагӣ ҳастай. Хулас, ман гуфтанӣ ҳастам, ман дар ин розӣ нестам. Шуморам камтар инсоф кунед. 307 қисми 2, ман ҳеҷ маҳал розӣ нестам. Муҳлат аз озодӣ маҳрум кардан 5 то 10 солай. Ман худам 9 солам қалобии Иззатамон гирифтодиам ку. Барои чӣ? Барое ки ман дар Россия уже аз ҷунам расидам, ҳама қадар азоб, ҳама қадар фиребам кардан гаштан. Ман уже ҳаётам намедонам, ман диги чӣ хел создавать кунам ҳаёт, ман намедонам чӣ хел аз нав созам. Ман дар ҳаёт шикастагиам, ман намедонам ҳаёти худам дига чӣ хел аз нав созам. Барои ҳаёти нав сохтан ақли солим дар корай. Афсӯс, ки ӯ амал нестай. То вақте ки ягон вай нашавад, открытием хел гап задан наметавонам. Ба ин хотир ман гуфтанӣ ҳастам, ки ҳамин статьяи 307 қисми 2, ҳамин хоҳиш гиред, партоед ҳамн статьяи қалобӣ, ки Иззатамон буд, ина муровай кунед, ба хотири он ки фардо Иззатамон набурод нагӯяд, ки чуноне ки пеш аз дастгир шуданаш гапзидагӣ буд, ки дадамгад наигун шағолай, наигун палангай хе мемонад, ки ман сухан гуфта тонам, ки ман ҳозир мақсад корам намекунам, ки богум, ки греташ мекунам. Ман саломатим аҷом нестай, ки бо кор кунам, мақсад грет кунам Иззатамону, ки гӯям, ки ма грет кардам, ёрдам мақсад пӯшондагиам. Ба ин хотир ман решение бировардам ва он касоне ки дам аз Иззатамон безидан, онҳоро мақсад даъват кардам, ки ин қадар марде ки бошед, марҳамат, мерем бе ягон ҷанги ҷанҷол назди мақомоти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Онҷо хоҳиш мекунем, ки ҳамин статьяи қалобир ба мо зананд, морам лоақал ҳамсӯҳбати сиғири камбағал шавем. Ба ин хотир ман гуфтанӣ ҳастам, ягон майда ғамгин нестам, лекин барои тӯҳмат серамно одам дилаш шихе ки мешавад, дили одам шихе ки мешавад. Ман то ҳамин рӯз ягон қисм мақсад вай накардам, пайравӣ ягон чиз набудам. Мана гурӯҳ аъзои чиз диян, Паймони миллӣ. Паймони миллӣ кия, ман намедонам худам. Хай, буромдам эфир, буромдам, нобуромдиам не, эфир буромдиам, гап задиам, не ки ман ба фикрҳои ӯҳо мақсад нагуфтиам, ки ман фикрҳои шумои қити мерам чизай. Ман дар давоми сухан бо гуфтагиам, ки ҳамон рае ки худам мерафтам, ибтидо ба ҳамон раъ мебаровам, барое ки ақли ман ҳама қадар чиз мегирад. Дигар ягон чиз дар ақли ман ҷогир намешавад, ки ман гӯям, ки ҳо, ман дига хеле мақсад Иззатамон ёрдам карда метавонам. Ман худам мақсад хиҷолат зада ҳис накунам гуфта, иними чизе гуфтанӣ будам. Ва охирон паём: ҳарда нур дидӣ чашмам, ҳарда нур дидӣ чашмам, ин хитоб ман барои ту ая. Имрӯз ай пагай Шояд биниш, шояд биниш. 3 сол шуд, ман рӯи туро надидиям. 3 сол шуд, рӯи туро надидиям. Он қадар ғам дарде ки кишидӣ, омадӣ, ҳеҷ гап надорад, ҳамин дарди ғамам таҳаммул кунӣ. Агарчи ман дар ҳаёт ҳамчу мана ҳамчу як ғулом истифода бурдан баъзе одамое, ки номошон намегирам. Ба ин хотир ман як чиз гуфтина ҳастам: нур дида, бача дар дунё сер шудагӣ. Ин зиндагии ман ҳеҷ маъне надорад, ин зиндагии ман ҳеҷ маъне надорад. Ба ин хотир не стоит ай барои ман сӯхтанат. Хоки под мешам, хоки под мешам, бар ман насӯз, бари ман насӯз. Ман то ҳамин рӯз шудай ёрдаме ядастам наомадае, ки ёрдамат кунам, барои он ки на меҳри туро дидам, на меҳри ягон каси дигарро дидам. Ҳаёт маҷбур кард. Камбағал дар болои шутур мор гизидай, мегӯм. Ин ноҳияи Мастчоҳ пештарам ма дар пушти ҳамин мақомоти ноҳияи Мастчоҳ гирехта Россия омадагиам. Ина охир худаш доказать кард, ки чӣ душманӣ дорад. Паноҳи Худо бошед. Ду қувват панҷара я дарди сири зиёдӣ. Телефон худам гирифта, вообще наметиятам. Бош ки бошад, дар тарафи посольство связь бурум шуда, ки чизиш нетед, телефонш нетед, ай нетед. Ман ан нафаҳмидам, ёр, вообще строгий вай қапиди истода. Ай ма